салому дуруди бепоён ба бинандаҳои гиромиқадр. имрӯз хостем як наворе кунам оиди пастиву баландиҳои зиндагӣ ва факту ҳуҷҷат болои экран бирорум. ҳар гапе ки мегем, ҳар сухане мегем, мо аз таҷрибаи рӯзгор мегем, аз зиндагии худмон мегем, аз кору бору фаъолиятҳое ки аз сар гузарондем аз ҳамон мегем. яъне ки барои чӣ оилаҳо, яъне ки дар айёми хурдсолӣ ҳамашон сарҷаманду ба камтарак хоб ба ҷое мерасанд, яъне ки ба зан мегиранд бачаҳо, духтаро шаҳвар мекунанд, хай духтаро бечора мушти паранд ва ё қадар дахолат намекунанд, ки баъзеҳошон дахолати сахт мекунанд. ва дар инҷа фарзандои нар, фарзандои бачаҳо муносибатшон ҳатто дар зинда будани падару модар вайрон мешавад. муносибати акаву додаро вайрон мешавад. барои чӣ? албатта шумо мегӯед ки семейни проблемаро шумо дар болои ютуб набурен. ин семейни проблема нестад. ин проблемае ҳастае ки ин мушкилотҳое ҳастае ки дар тамоми оилаҳои серфарзанд ҳамин мушкилотҳо ба вуҷуд меояд. яъне ки дар айёми хурдсолӣ чӣ қадар меҳру муҳаббати ҳамдигар, меҳру муҳаббати падар нисбати фарзанд, ай фарзанд нисбати падар зиёду зиёдатаре, ки бовар ки мебинӣ бисёр як манзараи хуб, бисёр як дастаҷамъона, бисёр як мушти мустаҳкам ҳастанд дар давраи ҷавонишон. дар сари як тавақ мешинанд, як тавақ нон мехӯранд, хоб дар та як курпа калон мешаванд, дар гирди як печка бисёр вай мешаванд, гарм мешаванд, дар гирди як дегдун бисёр вақти нонбандӣ модар ҷамъ мешаванд. бисёр як манзараи хуб. аз чӣ мешавад ки вақте ки сину солшон ба мисол 30, 40, 50 мерасад, ин муносибати акаву додаро вайрон мешавад. ҳамдигар шиқати мисол ҷангу ҷанҷолҳо, нофаҳмиҳо мешавад. барои чӣ? ин як проблемаи як оила нест, проблемаи калони мисол мардумай. ин проблема ҳастанд дар ҳама ҷо. хоб раҳмати бовои калонӣ мегӯфт, яъне ки мо бобимона бовои калонӣ мегем, хоб бибимона очаи калонӣ мегем. мо ҳам хел тарбия ёфтагием ки бобию мома намегему, бобои калонӣ мегему, очаи калонӣ мегем. ва амакомона моро мефармуданд ки амакотон амак нагем. вақте ки амак мегем меҳру муҳаббат дур мешавад. бояд ака бигем. мо амакӣ намегуфтем, то ҳоли ҳозир амакӣ намегуфтем, мо ака мегуфтем. ва байни бародаро ягон хеле хусумат, ягон бадбинӣ набуд. ва бародарои хурд, бародарои калона, мисол акаи калона иззати эҳтиром мекарданд ва аз ӯ маслиҳатҳо мепурсиданд. ва кор ҳамаш ровна мерафт. ва бародари калонирам хоб баровари падар, аз падар камакак фарқият мекарда, хизмати бародароро мекунад. дар тамоми ҳами тоҷикистон ҳам хеле бародар мекунад. ва бародарони хурд барои чӣ вақте ки ба ҷое мерасанд, тамом иззату эҳтиром дига аз байн дур меравад. барое ки русҳо як матали хуб доранд ки мегӯянд семья без уродов не бывает. фаҳмидӣ? дар байни бо як раҳмати бои калонӣ мегуфт ки як кавк 10, 12, 15, 18 чӯҷа мебурорад. аз байни ӯ чӯҷаҳо иқараш моткин мебурояд, иқараш кӯсакавк мебурояд, иқараш наркавги ба монанди моткавк сурат мебурояд. аз байни ҳами 17-18 чӯҷакавк як кавги олғир мебурояд. як кавги олғир мебурояд. дар ҳамин оилаҳое ки мисол 6-7-10 акав додаранд ку
дар байни о якта олғир мебироя, якта мисол гапзан мебироя, якта мисол чӣ бигем коргар, пулдор, ҳама тарафа меҳру муҳаббат нисбати дигаҳо ҳамаш ба монанди ҳамун кабго мебироянд, хусакабго хеле да ҳами бародаронам ҳами хелаанд ва ӯ кусакавг ва ӯ наркавги модкавг сурат ӯрам поша ба поям олғир мемона ки намешава вай намешава таҷрибаи зиндагиай. хоб қисса кӯтоҳ як қиссае мекунам ай рӯзгори худи тоҷикҳои худмонай и пастӣ баландиҳои зиндагиай. хоб дар як оила 3 фарзанд будай, 2 бача, 1 духтар. хоб хай соло мегузарад, духтар ба шавҳар мебурад, бачаҳо зан мегиранд дар хонаи падарӣ. хай тоҷикам хеланд ку духтар моли мардум мегиранд шу мекуна мерава, бачаҳо дар ҳавлини падар мемонанд ва падаршон аз дунё мегзара. падаршон аз дунё мегзара, кампири модар тоқа мемона, бешаҳвар мемона. бояд ура дарав ҳатман дарав шаҳвар додан дар кор буд ки то ҷуфти худша биёваву вай зиндагӣ хуб куна. ана баъзе мушкилот ҳамия ки падарат мурд очата шаҳвар бутӣ, айрӯ қонуни ислом ҳам михелай. ана очат мурд падарта зан бутӣ, ё ки дар зиндагиш дарав як зани запасноям медодиш падарта. инами видеои бобигӣ ҳам михелай. падаруро дар зиндагитон бутен дузанӣ бутен охӣ ки пага мушкилӣ нашава. як ташки мурд як та дигаш бо вай мисол зинда мемона, падарта нигаҳ мекуна, падара хору зор накӣ ё ки модара хору зор накӣ. модара ҳада шаҳвараш буда ҳеҷ гап надора. ислом ҳамира вай мекуна, иҷозат метиҳад. хай модар мемона, модар 50 сола будай, 60 сола будай, чанд солае будай. хоб баъд хай модари танҳо қати бачакош, қати наверакош, қати келинош хай зиндагӣ доранд, хай тақозои замон ҳамияй, хай зиндагӣ дорад ки баъд иҷада ки хоҳар ҳамун хоҳарш ҳамун духтари ҳамун кампир мисол план мекаша, мега ки чӣ кор кунем ки моли падарам ба и акоҳом монд, чӣ кор кунем. план мекаша, ҳастае ки семя без уродов не бывает. ба и мехеза ҳурмати эҳтироми ака, ҳурмати эҳтироми авроҳи падар, ҳурмати эҳтироми модар ҳамаро яънима мемона. мега чӣ тавр кунем ки мо бирем мулки падара айхуд кунем. роҳша мекова, яъне чӣ хел роҳша мекова? роҳш ҳамин буд ки меояд пеши модараш, мега ки модарҷон, ман пеши як бинак рафтам, пеши як фолбин рафтам, ту 90 сол умр мебинӣ, ту 90 сол умри кампир мешавӣ, барҷомонда мешавӣ. и ки и келино тура хушу нигаҳ намекуна. ҳамин як кор ку ки ҳар диёра акома ҷудо ку сирку аи хона, ман биём қати думодуд дар ҳамин ҳавлӣ бестам, ҳавлӣ ба номи ман ку 90 сол ман тура бунӣ мекунам то 90 солагита. ва хай кампири бечора чӣ кор мекуна? агар ки шуш наметӣ ки зиндагиш соз шава, кампирака мегира. хай кампир мега ман 90 сол умр бинам, барҷомонда мешам, айҷом хеста наметунам, таҳа торма ки тоза мекуна, ки нигоҳ мекуна. ҳамин духтари худам ай келинда беҳай беҳи болой, фарзандоша хай коре мекуна, ай хона сир мекуна, мега бирен шумо дафшена ки мара духтарам биё инҷа бонӣ мекуна қати думодум. хай ёра хай фарзанд чӣ хеле мега модарҷон, хай майли шо хи барои хотир боша, хай гапи тоғри охи ана духтарат биё бонид кунав, ё куч мебанданд мераванд ва духтар меам молу мулки падара мегира. ҳамагӣ 60 сол 62 сол кампир умр мебина, мезгара мерава. не ки макри и зан кори кардагиша кард. барои ҳамин бадхоҳи касон ба мурод мераса, ба мақсад не. худи модари марам бироварда буданд дар интернет ва дар уҷа як худованд ошкор кард ки гуфт ки оча бугӯ ки амира тибқи қонун чораша бибинанд. хулоса и пастиву баландиҳои зиндагӣ эҳтиёт кунем.